салом дӯстон, шаби гузашта боз ду рақобати дигаи марҳилаи якчорниҳои Лигаи Чемпионҳо баргузор шуданд. Дидори дастаҳои Реал, Челси ва Виллареал Бавария бозие ки диққати бисёриҳоро ҷалб мекард. Рақобати Челси ва Реал ба ҳисоб мерафт. мавсими гузашта маҳз лондониҳо Реалро аз сари роҳи худ дур карданд. Имрӯз мо асосан дар бораи ҳамин бозиҳо гап мезанем. Ба канали мо обуна шавед, чунки мо дар ютуби тоҷикӣ ягона канале ҳастем ки қариб ҳар рӯз видео мебарорем. Ба зангула зер кунед то ин ки аз видеои нав бехабар намонед. Акнун дар ягон ҷо баъз шунед, мо бошад сар мекунем. Дӯстон, баъди Лигаи Чемпионҳо ҳамовақт Лигаи Аврупо мегузарад ва имрӯз низ як қадар рақобатҳои ҷолиб моро интизор аст. Барои бозам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. қаҳрамони феълии Лигаи Чемпионҳо баъд аз бозиҳои тимҳои мунтахаб ба худ монанд нест. онҳо пеш аз Реал аз Брентфорди кӯчак бо ҳисоби 4-1 мағлуб шуданд. бозии дастҳо бо ҳуҷумҳои тарафайн оғоз ёфт. маълум буд ки мадридиҳо бештар дар хатти дифоъ бозӣ мекунанд ва аз аксулҳуҷумҳо истифода хоҳанд кард. маҳоратҳои инфиродии бозингарони Реал барои ин заминаи хуб фароҳам меёрад. Карим Бензема ва Винисиус дар ин дидор собит карданд ки шояд ҷуфти аъзаму муносиби футбол маҳз ҷуфти онҳост. дар дақиқаи 21-уми бозӣ дар натиҷаи андар якдигар бозӣ кардани Вини ва Карим голи якуми Бензема дар ин дидор зада шуд. бо гузораи чанд дақиқа Бензема аз партофти Модрич ҳисобро дучанд кард. дар охири қисми якум Жоржино паси беҳтаринро ба Хаверс дода Челси гӯё ба бозӣ баргашт. ҳамаи умедҳои футболбозони Челсиро Бензема дар қисми дуввуми бозӣ ба хок яксон кард. хетрики ҳамлагари фаронсавии Реалро як қадам наздик ба даври нимниҳоӣ кард. Бензема рӯзадор аст ва ин далели маълум мебошад. ӯ қаблан ишора карда буд ки гирифтани рӯза дар дини мубини ислом ҳатмист ва ин барои натиҷаҳояш ягон таъсире нахоҳад гузошт. ҳақ ба ҷониби Ҳоҷӣ Карим буд. Бензема дар ду бозии Лигаи Чемпионҳо паёпай хетрик мекунад. аввалин бор Бензема дар як мавсим аз 40 гол бештар дорад. 37 гол дар Реал ва 5 гол дар мунтахаби Фаронса. офарин Ҳоҷӣ Карим. намозу рӯзаро ба ҷо овардан гир натиҷаҳо аз ин ҳам беҳтар мешавад. остановкаи оянда бояд туби тилло бошад. Реал бо Бензема ва Бензема ду дастаи тавофутшаванда ҳастанд. дар бозии дигар дастаҳои Виллареал ва Бавария ба майдони набард ворид шуданд. бозингари бо номи Ҷанҷума дар дақиқаи 8 гол заду то охири бозӣ ҳисоб бетағйир монд. испаниё баъд аз як гол ба хатти дифоъ нанишаста бар зидди мюнхениҳо бебокона бозиро идома доданд. эмери шояд пеш аз ҳар бозии Лигаи Чемпионҳо ба гимни Лигаи Аврупо гӯш меандозад. боз нимшӯхиву нимҷиддӣ ҳамин Лигаи Чемпионҳоро нагирад. ӯ Баварияро ба сатҳи Лигаи Аврупо фаровард. хеле хуб аён гардид ки Баварияи Нагельсман аз Флик фарсахҳо дур аст. Мемфис Депай бо эҳтимоли зиёд аз Барселона меравад. ҳамлагари нидерландӣ ба сафи Каталониё ҳамчун яке аз бомбардирони беҳтарин омад. бо бозиҳояш дар сафи Лион Депай ҳамаро қоил карда буд. аммо гап сари он аст ки ӯро ба Каталония Роналд Куман оварда буд. мутахассиси нидерландӣ бо Депай дар мунтахаби Нидерланд кору фаъолият дошт. дуэти онҳо дар Барса кор надод. Куман аз вазифа ронда шуду Депай бо сабаби осебҳои паёпай наметавонад бозии устувор нишон диҳад. новобаста аз ин ӯ то ҳол нишонзани беҳтарини дастаи Каталонӣ дар мавсими ҷорӣ ба ҳисоб меравад ва ҳам омадани Абамеянг ва бозии устувори ӯ дар хатти ҳуҷуми Барселона мавқеи ҳамлагари нидерландиро хеле танг намуд. ҳамчунин бо эҳтимоли зиёд ӯ ба тактика ва фалсафаи Хави Туғри намегирад. бе Депай ҳам ҳуҷумкунандаҳои зиёд дар Барселона ҳастанд. бархе аз онҳо аз даста ҷавоб дода мешаванд. Каталониё бояд маблағ кор кунанд ва барои ба даст овардани пул футболбозони нодаркори даста ба фурӯш гузошта мешаванд. бо дар назардошти чунин ҳолат Депай яке аз он футболбозоне ҳаст ки метавонад пули зиёд ба хазинаи каталониҳо орад. аз Англия се даста ба ҳамлагари нидерландӣ таваҷҷӯҳи хос доранд. пеш аз ҳама ин Арсенал аст. дастаи шаҳри Лондон то ҳол дар мавқеи Абамеянг ҳуҷумкунанда ҷустуҷӯ дорад. яке аз вариантҳои асосӣ Депай гуфта мешавад. тибқи хабарҳо лондониҳо аллакай барои ҷалби ин футболбоз бо Барса ба иртибот баромаданд. арзиши Мемфис 50 миллион евро гуфта мешавад. лондониҳо қудрати пардохт намудани ин миқдор пулро доранд. ҳамчунин Эвертон яке аз талабгорони дигари Депай маҳсуб мешавад.
гузашта аз ин Ньюкасл ният кардааст ки ҳамлагари нидерландиро дар равзанаи трансферии наздиктарин ба ҳаят турад. Фикр дорам ба Арсеналро лозим аст ки Депайро ба Арсенал диҳад. Бо ин роҳ каталониҳо изҳори миннатдории худро ба Арсенал барои Абамеянг баён хоҳанд кард. Дар баробари ин дастҳо аз Италия ҳам Ювентус барои ҷалби Мемфис Депай омода аст ки дарҳои хазинаашро боз кунад. Айни ҳол Депай осеб дорад ва дар 4 бозии навбатӣ аз ҷумла дар рақобати имшаба бар зидди Айнтрахт бозӣ нахоҳад кард. Харри Кен вақтҳои охир ба формаи қаблии худ баргашта истодааст. Ӯ дар ҳар бозӣ гол мезанад ва ё асист анҷом медиҳад. Бозиҳои барқарори ҳамлагари мунтахаби Англия ва дастаи Тоттенхем таваҷҷӯҳи тимҳои бузурги Аврупоро боз ба тарафи ӯ зиёд гардонд. Клубҳои абар дар гирди ӯ чун парвона дар атрофи шамдаро мезананд. Худатон қазоват кунед, агар Кен айни ҳол футболбози Манчестер Юнайтед мешуд, ин даста магар дар чоргона қарор намегирифт. Ҳамаи он имкониятҳои аз дастрафтаи бозингарони Манчестер Ситиро ба хотир оред ва гӯед ки бо будани Кен дар сафи шаҳриёи ин тим магар танҳо як имтиёз аз Ливерпул фарқ медошт. Фикр мекунам бо Кен ду дастаи шаҳри Манчестер хеле пешсаф мешуданд. Будани Кен дар ҳайати Тоттенхем метавонад дар охири мавсим ба он оварда расонад ки дастаи Тоттенхемро хати чоруми Лигаи Чемпионҳоро аз Англия моли худ мекунад. Дар баробари дастаҳои дигар ҳам акнун Реал Мадрид ҳам ба Харри таваҷҷӯҳ хоҳад кард. Мадридиҳо ба худ иҷоза дода наметавонанд ки ба Кен чун яке аз ҳамлагарони беҳтарини олам мароғ зоҳир накунанд. Табиист ки мадридиҳо ҳамеша мехоҳанд беҳтаринҳоро дар сафи худ дошта бошанд. Тобистони соли гузашта яке аз сабабҳои иҷоза намудани Кен ба Манчестер Сити аз тарафи Даниэл Леви он чиз гуфта мешуд ки президенти Тоттенхем намехоҳад дастаҳои дигари Англияро қавӣ кунад. Таваҷҷӯҳ аз Испания эҳтимолан ба худи Леви ҳам писанд бошад. Трансферҳо байни ин ду даста ҳамеша бо эҳтироми хусаи ҳамдигар сурат мегирифтанд. Модрич ва Бел ин гапҳои маро тасдиқ мекунанд. Агар Реал мехост ки Кенро дақиқан ба сафи худ ҷалб намояд, пас ин нақша бо эҳтимоли зиёд татбиқ мешуд. Вале гап сари он меравад ки таваҷҷӯҳи асосии мадридиҳо ба Мбаппе ва Холланд аст. Диққати сеюмдараҷа ба Кен наметавонад кафолати онро бидиҳад ки ҳамлагари марказӣ дақиқан ба сафи мадридиҳо мегузарад. Кен 29 сол дорад. Шумо мегӯед ки ба Реал чунин ҳамлагари солхӯрда чӣ лозим? Ман дар ҷавоб ба шумо мегӯям ки Бенземаву Модричу дигарон дар сафи мадридиҳо чанд соланд. Бензема баъд аз синни 30 солагиаш ба топ табдил ёфт. Кен метавонад дар Реал ба нафаре он бадал шавад ки хатти ҳуҷумро ба муддати солҳои тӯлонӣ қавӣ намояд. Аз мусоҳибаҳо метавон дарк намуд ки нияти Кен мондан дар Премер-лигаи Англия аст, аммо таваҷҷӯҳи мадридиҳо метавонад дар нақшаҳои Кен тағйирот ба миён орад. Шартномаи Кен то соли 2024 амал хоҳад кард. Арзишаш 100 миллион евро гуфта мешавад. Ба ҳамин тавон дӯстон, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обнаждаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, то боздид.